боридани барфи зиёд ва фаромадани тармаки роҳи пӯлакии душанбе чаноқ ягона масири байни шимол ва ҷануби тоҷикистонро барои чанд соат баста буд, дубора барои мошинҳои сабукрав боз шуд. шурӯъ аз шоми рӯзи гузашта дар ин масир тармаҳои бузургу хурди зиёд фаромада ҳаракати нақлиётро қатъ кард. дар давоми ду рӯз якчанд тармаҳои вазнин фаромад. барфи пуршиддат то айни ҳол зада истодааст. аз километри 46 то 73 зиёда аз 30 тарма фаромад. хурду калон. тармаҳоро 8 мошини бузурги ширкати АРС бартараф кардааст. аммо то замони тоза кардани роҳ ронандаҳои мошинҳои хурду бузург дар минтақаи ҳушёрии варзоб маътал монда буданд. дерӯз ман соати 4 биромадам айсон рафтам уҷа ра безӣ буд аварӣ шудаги аст. аввалда соз буд тарма фуромад мо берхати кушодем тармара мошиноро гурзондем ки туннели майдашта рафтем чиши бо фуромад раҳи моро полни баст мо натонистем равем усо исо омадем тарозуда мо айсо 29 сомони мошини майда 29 сомон супоридем ина гашта боз омадем моро худи гаиҳо коргиред ва ҳифзи ҳуқуқ гирифтан омадан бо омадем гуфтем муроҷиат кардем ки мо ҳозир гузиштем моро ина правал ба тарма фуромад намеша равем он чойхона бишинем гуфтан гузишти фарқ надора озисум шамети тарма фуромдаги буд мошино тоза кароси будара баъди вай рафтам мкс тоза кард абради мои эси овардам бо абради пул гирифтам тарозу бекобо пул додам. намояндагони ширкати АРС мегӯянд иддаои ронандагоне ки бо сабаби баста шудани роҳ ба қафо баргаштанд дар мавриди дубора пардохти пул дар тарозуи ин ширкатро таҳқиқ мекунанд. мошинҳои бузурги борбар ки шумораашон аз як рӯзи пеш ба маротиб афзудааст ҳудуди 4 рӯз аст ки дар роҳ банд мондаанд. онҳо мегӯянд мошинҳояшонро дар минтақае таваққуф додаанд ки ҳеҷ шароит вуҷуд надорад ва онҳо азият мекашанд. овардем дар ҷой манъ кардем на дараҷа связи я марг мударша мо ҳеҷ кара намеонакунуш намеша боварен телефон кисамда нишон метон 3,5 километр ба акрачка рафтам ки барои амрома ина продукта биёрум ки ина продукта амром дар рӯи мошин инҷа ахинакира мурда хованд на дар ку мардум дар рӯи мошин хованд ҳамиам ҳола дар тоҷикистони хумонем. масъулони ширкати АРС танқидҳо дар мавриди сари вақт тоза накардани роҳро борҳо рад кардаанд. далели ширкат дар минтақаҳои душворгузари кӯҳӣ ҷойгир шудани роҳи душанбе чаноқ мебошад. масъулонаш дар гузашта гуфтанд ки нигаҳдории роҳи душанбе чаноқ дар фасли зимистон бисёр мушкил аст, аммо талош доранд равоии нақлиёт ҳамеша имконпазир бошад.